арзи салому адаб бинандаҳои азизу арҷманд мухлисони ҳамешагии футбол бахусус онҳое ки ба чемпионати Тоҷикистон ба рақобати дастаҳои лигаи олии кишвар таваҷҷӯҳ доранд. Инак баъд аз як фурсату фосила боз ҳам рақобатҳои лигаи олии кишвар баргашт ва имрӯз мову шумо рақобатҳоеро мебинем ки дар ду зергурӯҳ албатта ҷараён хоҳанд гирифт. Аз ҷумла дар марҳилаи сеюми чемпионати Тоҷикистон махсусан бозӣ дар гурӯҳи А дар даври аввал бо иштироки дастаҳои Куктош аз ноҳияи Рӯдакӣ ва Эсхата аз шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад. Ду дастае ки айни ҳол дар ҷадвали чемпионат қариб ки ба ҳам хеле ва хеле наздик ҳастанд ва ба ин хотир ҳар имтиёзе ки дастаҳо ба даст меоваранд хеле ва хеле муҳим аст. Аз ҷумла дастаи Куктош дар зинаи сеюми ҷадвал қарор дорад бо 29 имтиёз ва Эсхата дар зинаи чорум бо 26 имтиёз. ҳайти дастаҳо барои мо шумо ҳоло муаррифӣ мешавад. дастаи Куктош дарвозабон албатта дарвозабони асосии ин даста аст ки ҳоло ҳунарнамоӣ мекунад. Баъдан дар мавриди ҳайати ҳар дуи даста мо ба шумо гуфта мегузарем бинандаи азиз ва ёдовар мешавем ки Эсхата баъд аз он ҳунарнамоии худ ки дар лигаи олӣ дорад аввалин бор ба панҷгонаи аввал ҳам шомил гардид. Ин бисёр як қадами хуб аст ва Куктош ҳам имсол як мавсими бисёр хуб дошт, махсусан бо даъвати Аҳлиддин Турдиев дар ҷараёни мавсими имсола ки ин мураббӣ тавонист аз як Куктоше ки дар зинаи охири ҷадвал қарор дорад ба як тими пурқувват рақобатпазир табдил бидиҳад. Ва ҳоло Куктош дар қатори панҷгонаи аввал аст. Ба ин хотир ҳам барои Эсхата ҳам барои Куктош наздик шудан ба истиқлол бисёр имконияти хуб аст ва агар ин дастаҳо ҳадаф дошта бошанд, агар ин дастаҳо бештар кӯшиш кунанд ки соли оянда кишвари моро дар мусобиқаи сатҳи бошгоҳии футболи Осиё муаррифӣ мекунанд, онҳо бояд вобаста ба ҳадафҳои худ ҷиддӣ бошанд ва дар бозиҳои боқимонда талош кунанд. Ҳам Эсхата ва ҳам Куктош чорбозигӣ анҷом медиҳанд ва фикр мекунам бисёр бозиҳои хубу хотирмон бояд бошад. Хуб, бозӣ имрӯз шурӯъ мешавад дар варзишгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ. футболбозони дастаи Куктош бо либосҳои зард ва Эсхата бо либосҳои кабуд бозӣ мекунанд. Хуб, чун анъана ҳоло мо фурсат дорем ки шуморо бо ҳайати дастаҳо ошно кунем. Шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон тими Куктош. Рақами 1 дарвозабон Абраҳам Одонкор, дар хати дифоъ рақами 12 Шаҳзод Давлатов, рақами 17 капитани даста Аҳтам Холбоев, рақами 20 Камол Муҳаммад, рақами 2 Сулаймон Собиров, дар марказ рақами 10 Собирҷон Холматов, рақами 7 Муҳиддин Одилов, рақами 15 Фаррух Каримов, рақами 6 Жулиус Кваси, рақами 9 Азизбек Султонов. Ҳоло ҳамлаи дастаи Эсхата ва чӣ гуна фурсат буд дар аввали рақобат ва ин ҷо беҳтарин имконияти голзаниро Мубинҷон Муминов аз даст медиҳад ва ӯ тавонист бо дарвозабон 1-1 барад. Аммо дар дақиқаи аввалияи рақобат ҳисоби бозиро ин ҳамлагари дастаи Эсхата кушода натавонист. Бубинед пас чӣ гуна олӣ буд. Хати дифоъи дастаи Куктошро рахна кард ин ҳамлагар ва ҳамин тавр муваффақ шуд ки имконият пайдо кард. Аммо дар задани зарба ӯ муваффақ набуд бинандаҳои азиз. Хуб, дар хати ҳамлаи дастаи Куктош Лонжи Сонг бозӣ мекунад таҳти рақами 11 ва бештар ба ӯ кӯмак мекунанд дар канорҳо. Аз канори рост ман фикр мекунам Азизбек Султонов, аз канори чап Собирҷон Холматов. Дар марказ ба сифати бозингари нимаи майдон Муҳиддин Одилов ва ҳамчунин бозингари рақами 6 Жулиус Кваси ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Хуб, ҳайти сармураббии дастаи Куктош Аҳлиддин Турдиев аст. Хуб, ҳайти дастаи меҳмонон Эсхата Владислав Шевченко дарвозабон таҳти рақами 93, дар хати дифоъ рақами 20 Олимҷон Каримов, рақами 5 Сиёвуш Асроров, рақами 2 Соҳибҷон Ҳакимов, рақами 14 Ойбек Абдуғаффоров ва ҳамчунин бозингарони хати марказ рақами 15 Раман Хибаба дар маркази майдон дорад, бозӣ дорад. Ин футболбоз ҳамчун дифоъгари марказӣ аст, вале дар маркази майдон дар нақши муҳофизатгари тахрибкор ҳунарнамоӣ мекунад. рақами 17 Иброҳим Эшонхонов, рақами 18 Фатулло Фатуллоев, рақами 27 Далер Имомназаров, рақами 22 Санҷар Ихсибоев. Дар хати ҳамла рақами 72 Мубинҷон Муминов. футболбозе ки навакак як фурсати хуби голзаниро аз даст дод. Сармураббии ин даста мутахассиси рус Игор Суров аст. ҳоло ҳамлаи дастаи Эсхата аз канори рост ва ин ҷо офсайд ҳисоб карда мешавад.
ва беҳтарин фурсати голзанӣ буд барои бозингарони дастаи Эсхата. Довари бозии имрӯза Рустам Нурматов ва ба ӯ Ҳамза Шоимардонов, Ҷурабек Содиқов кӯмак мекунанд. Хуршед Адабоев довари чаҳорум аст дар дидори имрӯза. ҳоло мураббиёни ҳарду даста ва инҷо зуд Санҷар Ихсибоев намедонам шояд бо кадом сабаб ҳоло аз майдон берун мешавад, шояд барои иваз кардани либоси худ омад ва то омадани ӯ ба майдон бо шумораи камтар футболбозони дастаи Эсхата бозӣ хоҳанд кард. дар муқобили Кваси ҳоло хато сурат мегирад аз ҷониби футболбози дастаи Эсхата ва дувар Рустам Нурматов зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад ба фоидаи футболбозони дастаи Куктош. Боло Аҳлиддин Турдиев дар марзи майдон хеле зиёд ба шогирдонаш дастур дода истодааст ва вобаста ба ҳар ҷузъиёте ки дар майдон иттифоқ меафтад ӯ ҳатман бояд ба бозингарон расонад ва ҳатман ба он бозингароне ки ҳоло зуд ба хатогӣ роҳ дода истоданд. Аҳтам Холбоев, капитани дастаи Куктош, партоби ӯ ба канори рости майдон. Шаҳзод Давлатов, Муҳаммад Камол, туп аз майдон берун шуд. خب کوکتوش در مفصل امساله بیننده عزیز در میدان خود بسیار بازی‌های خوب و خاطرمون داشت و حتی امتیازهای خیلی زیاد به دست آورد و کوکتوش واقعا هم در دوره فعالیت اهل‌دین توردیف بهترین نشانات را به دست آورده است. ولی دسته هم مثل دیگر تیم‌ها مشکلات مالیوی دارد. البته در دسته‌های ما این چیز خیلی زیاد است و همین شاید باعث شود که در ادامه دسته کوکتوش برای نتیجه کمتر تلاش کنه. هرچند هدف اصلی آنها شامل شدن به پنجگانه اول بود که این کار انجام شد، اما دسته ها امکان دارد که یکی از زینه‌های افتخاری را به دست آورد. شاید زینه دوم باشد که برای دسته های ما برای سال آینده تامین می‌کند راحتی لیگ قهرمان‌های دو رو، یعنی مسابقه‌ای که با نام عوض شد جام افریقا دیگر نمی‌شود سال آینده نام آن لیگ قهرمان‌های دو می‌شود که دسته‌های ما در این مسابقه بازی می‌کنند. خولماتوف در یوتای چند نفر کریموف اشتباه می‌کند. این بازیگر رقم 15 دسته کوکتوش، البته او بازیگر احتیاطی بود و حالا یک فرصت دیگر برای اسخاتا. موبینجان مومینوف باز هم بهترین امکانیت گلزنی را پیدا کرد، اما دوباره اشاره می‌کند که او در آفساید قرار داشته است. بیننده عزیز بیاید بار دیگر توجه می‌کنیم. خوب اینجا آفساید نیست به نظر من، چون که آخرین بازیگر دسته کوکتوش شهزاد دولتوف از بازیگر دسته اسخاتا پیشتر بود. به این خاطر اینجا نمیتوان گفت که از نوارهای تکراری همین گونه بود آفساید. بسیار قراری شاید عجیب هم باشد از سوی داوری کنار. ابراهام اودونکور ضربه با مرکز میدان. حالا با تو فوتبالبازی دسته کوکتوش. خولماتوف خیلی خوب بازی میکند، نوبت از سینوسول که تو با جای رسیده است، او بتواند خوب بازی کند. حالا امکانیت برای دسته کوکتوش. عادلوف و ضربه جریمه‌ای و فایده دسته کوکتوش. محیدین عادلوف از دلیری منظرف پیش بود. در واقع این چیز اتفاق افتاد، اما حالا لحظه تکرار رو منتظر میشویم که واقعا هم اینجا در مقابل بازیگر دسته کوکتوش خطا صورت گرفت یا نه. پرتاب ارسال میشود. سونگ بعدا خولماتوف او پاس داد با محیدین عادلوف و اینجا 100% قراری برآورده دوبار به نظر من درست هم هست وابسته به تعیین کردن ضربه جریمه‌ای به فایده دسته میزبانان. خب حالا بهترین فرصت برای شاگردان اهل‌دین توردیف که از بیرون جریمه‌گاه از مسافه نزدیک به دروازه امکانیت زدن ضربه جریمه‌ای را پیدا میکنند. در نزد توپ لونجیسون و صابر خولماتوف یکی از آنها ضربه را اجرا میکند. امکان انجام دادن بازیگزاری هم وجود دارد. حالا بیاید میبینیم بیننده عزیز که
ин кор чӣ гуна анҷом мешавад. хуб, кадом футболбоз зарбаро иҷро мекунад? хуб, Лонжисонг, Собир Холматов онҳо машварат мекунанд байни ҳамдигар ва садои штаки довар, зарбаи нафари дигар ва ин ҳам Камол Муҳаммад буд ки қафотар қарор дошт, вале зарбаш ба футболбозони дастаи Исхата бархӯрд. партоб ба канори рост, тӯбро аз даст медиҳанд футболбозони Куктош ва зуд меҳмонон тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд. ва идомаи ҳамлаи дастаи Куктошро мебинем. Лонжисонг ишора мекунад ки зудтар бояд Кваси ба ҳамла шитоб кунад. ҳоло пас ба Лонжисонг, зарбаи ӯ, вале касе нест ки бо як расиш тӯбро ба даруни дарвозаи Исхата равон кунад. беҳтарин фурсати голзанӣ барои футболбозони дастаи Куктош дар оғози қисми аввали рақобат биёд бори дигар мебинем, вале ин монанд ба пас буд ва бояд бозингарони дигар Азизбек Султонов ва Кваси хеле наздиктар мебуданд ба дарвоза ки ба тӯб мерасиданд. ҳар ду даста маълум аст ки бозӣ кушод нишон медиҳанд ва ҳар ду ҳам дар мавсими имсола бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд. бинандаи азиз, албатта ду дафъа дар марҳилаи аввал ва дар марҳилаи дуввуми мусобиқаи қаҳрамони кишвар ва натиҷаҳои гуногун ҳам дар пай доштанд. боз партоби дигар аз ҷониби Олимҷон Каримов, вале инҷо ҳам ҳамлаи дастаи Исхата хуб оғоз нагардид. хуб, 10 дақиқа сипарӣ мешавад аз шурӯи бозии дастаҳо. Исхата дар сафар имсол бисёр натиҷаҳои хуб ҳам дошт. бинандаи азиз, партоби бисёр хуб ҳам буд ва Абраҳам Одонкор тӯбро дошта гирифт ва имконият надод дар муқобили ин даста. Муҳаммад Камол, Абраҳам Одонкор, Фатулло Фатуллоев, пас ба канори рости майдон, ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Куктош, вале тӯб берун карда мешавад. дар ҳамин майдон дастаи Исхата моҳи май дар даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон бо ҳисоби 1-0 Куктошро шикаст дода. барои ҳамин ин рақобат бисёр бозӣ принсипиалӣ ва бозингарони Куктош метавонанд қусури бохти худро гиранд. аммо бояд гуфт ки сар карда аз марҳилаи дуюм ки бозии ҷавоби дастаҳо 8 май дар Хуҷанд баргузор шуда буд, Куктош бо ҳисоби 4-2 ғалаба кард бар Исхата. яъне ҳар ду даста ҳам як пирӯзигӣ доранд ва ҳар ду ҳам дар сафар. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Исхата, Хибаба, Фатулло Фатуллоев, гузариши Фатулло аз як нафар, пас ба канори чап, имконияти идома додани ҳамла ҳаст. ҳоло як партоби хеле баланд ва Абраҳам Одонкор тӯбро дошта мегирад, имконият намедиҳад. Холматов, паси ӯ ба Лонжисонг, вале тӯб аз майдон берун мешавад. ойбек Абдуғаффоров, ҳоло дарвозабони дастаи Куктош андаке ҷароҳат бардоштааст, ба кӯмаки табибон ниёз дорад. хуб, ҳаминро бояд гуфт бинандаи азиз ки имрӯз дар варзишгоҳ тамоми ситоди мураббиёни тими миллии кишвар баробари Петршогирд қарор доранд барои тамошои ин бозӣ омаданд ва фикр мекунам аз миёни он бозигароне ки дар ҳайати ҳардуи даста ҳастанд, бозии футболбозони тими
منتخب از نظر گذرانده می شود و ما میدونیم که ماه اکتبر تیم ملی ما در مقابل یک چند دسته‌های پرقوت بازی‌های رسمی بین‌المللی دارد، از جمله در کشور مالایزیا و این خاطر تشریف سرمربی تیم ملی هم با ورزشگاه در همین دوره موافق هم هست و باز بازی‌های دیگر هم جریان میگیرند در این دوره مسابقه و فکر میکنم حضور متخصص خلوتی رو در بازی‌های دیگر هم خواهیم دید. خب در دور اولی مرحله سیوم در زیرگروه‌های A و B یک چند بازی‌ها برگزار می‌شوند. خب در گروه B پاگو بازی دسته‌های روشن و فایسکند 25 سپتامبر برپا می‌شود و در گروه B امروز حاصلات با ریگارتاداس کلوب مرکزی ورزش ارتش با خطلون رقابت خواهند کرد. خیلی پرتاب بلند و جانب اویبک عبدالغفارов و ابراهام دونکور توپ داشته می‌گیرد و فرصت می‌بیند. حالا اندکی از لحاظ حمله‌های خفناک بازیگران اسقاط برتری هم دارند. شهزاد давлатов، Ахтам Холбоев, думаю حمله دست اسقاط Фатулоев. Партоби Фатулоев ба ҷаримагоҳ ва инҷо Рихсибоев буд ки талош кард барои тӯб, вале муваффақ шуда натавонист. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Куктош. Кваси бисёр олӣ бозӣ мекунад. Пас мерасад ба Муҳиддин Одилов. Одилов бошад ба канори рост майл мекунад. Шаҳзод давлатов, Фаррух Каримов, Ахтам Холбоев. партоби хеле баланд ва инҷо Холматов бештар ишора кард ки метавонист пасро қабул кунад ва мавҷи дигари ҳамлаи дастаи Куктошро мебинем. Азбек Султонов, вале ту ба футболбози дастаи Эсхата мерасад. Далери Момназаров, партоби хеле ҳам баланд. Муҳаммад Камол, Давлатов, ва имрӯз бинандаи азиз, яке аз бозингарони хуби дастаи Куктош Алишер Шукуров дар ҳайат нест. Дар маркази майдон яке аз бозингарони меҳварӣ барои дастаи Куктош. албатта ҳатман бо дарёфти маълумот мо дар қисми дуюм ин чизро барои шумо хоҳем расонид. Холматов, ҳоло Кваси ворди ҷаримагоҳ мешавад. Партоб Сонг, чӣ гуна фурсат барои Куктош ва истифода бурда намешавад ин имконияти голзанӣ барои соҳибони майдон. акнун ҳамлаи дастаи Эсхатаро мебинем. Фатулоев, Далери Момназаров, Фатулоев. Аслан Фатулоев бозингари канорӣ аст. Вингер аст ки дар ду канори майдон метавонад бозӣ кунад. дар Эсхата бошад нақши нимуҳофизатгари марказро иҷро карда истодааст ва аз зумраи пуртаҷрибатарин футболбозон дар лигаи олӣ ҳам ҳаст. Фатулоев ҳамчунин Сиёвош Асроров. ҳоло имконият барои Рихсибоев, зарбаи ӯ, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. Санҷар Рихсибоев, легионери ӯзбекистонӣ дастаи Эсхата, беҳтарин имконияти голзаниро пайдо кард, вале зарбааш хато буд. توپ در اختیار بازیگران کوکتوش، ولی نه، رمان خیبابا اجازه نمیدهد برای لونژی سونگ. امام نظارف، سیاوش اسرارов، ابراهیم شونخانov، سویب حکیمov، یک پرتاب دیگر و اینجا
бозингари рақами 20 дастаи Исхата оло аз канори чапи майдон ҳамларо оғоз мекунад Олимҷон Каримов. ва муқобили Фатулло Фатуллев оло хато сурат мегирад аз ҷониби Шаҳзод Давлатов ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад ба нафи бозингарони Исхата. беҳтарин имконият барои футболбозони дастаи Исхата. Далер Имомназаров зарбаи ҷаримавиро иҷро мекунад. воқеан ҳам бисёр гузариши Имомназаров аз Истиқлол ба Исхата солҳои зиёдро ба миён меорад ки Истиқлол дар давраи ҳунарнамоӣ дар Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ин бозингарро ба иҷора дод ба Исхата ки бисёр муҳим буд барои дастаи Истиқлол будани Далер Имомназаров. ҳоло партоби ба ҷаримагоҳи дастаи Куктош ва туп ҳоло ҳам дар ҷаримагоҳ вазъияти хавфнок буд, вале зарбаи Сиёвуш Асроровро бармегардонад Абраҳам Удункор. Анехтааш дошта мегирад. ва ҳамлаи Куктош анҷом нашуд. Паси Азизбек Султонов аз бозингарони дастаи Исхата нагузашт. Фатуллоев, Соиб Ҳакимов, Ойбек Абдуғаффоров, Ҳакимов, Владислав Шевченко, партоби Фатуллоев бисёр олӣ, вале инҷо саросемавор Иброҳим Эшонхонов пас дод ба ҳам дастаи худ. Ба ин хотир ҳамлаи дастаи Исхата хатм шуд. Холматов, Каримов, Азизбек Султонов, ҳар ду дастам бештар ба хати ҳамла моил доранд. инҷо як паси нодурусти Азизбек Султонов анҷом дода мешавад. хуб 20 дақиқа сипарӣ мешавад аз шурӯи бозии дастаҳои Куктош ва Исхата. ҳисоб кушода нашудааст ва чӣ тавре ки мо ишора кардем дар майдони дастаи клуби марказии варзиши Артиш ҳам бозии дигар ҷараён дорад. мусовӣ бо иштироки клуби марказии варзиши Артиш ва Хатлон. тибқи тақвими тасдиқкардаи Федератсияи футболи мамлакат рақобатҳои чемпионати мамлакат бояд моҳи декабр ба анҷом расанд. даври дуюм ҳоло баргузор мешавад. бинандаи азиз дар зудтарин фурсат ва нехташ миёнаи моҳи октябр баъд аз он ки танаффус мешавад ва тимҳои миллӣ бозӣ доранд, ҷоми Тоҷикистон ҳам баргузор мешавад ва қарор аст ки аввалҳои моҳи декабр рақобатҳои Лигаи олии кишвар ҳам ба поён мерасанд. Одилов туп дар майдон аст. Сиёвуш Асроров бо зарбаи хеле ҳам сахт онро ба хати ҳамла равон кард, аммо бенатиҷа. Квасим, Сулаймон Собиров, Муҳаммад Камол, Аҳтам Холбоев, босам туп дар ихтиёри футболбозони дастаи Куктош, Азизбек Султонов ва Раман Хибаба. ҳоло хато мекунад ва зарбаи ҷаримавӣ барои дастаи Куктош.
Холматов. Сулаймон Собиров. Партоби баланд юба ҷаримаgo'и дастаи Исхата. Фатулоев. Санҷар Ихсибоев. Ҳоло партоби Иброҳим Ишонхонов, вале ту ба Мубинҷон Муминов намерасад. Рост ба дасти дарвозабон рафт. Сиёш Асроров. Паси хато. Хатоҳо зуд дар маркази майдон аз ҷониби футболбози рақами 15 дастаи Коктош зиёдтар мешавад. Холматов. имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои футболбозони дастаи Коктош. ва агар пас ба Удилов мерафт, ман фикр мекунам беҳтарин имконият пайдо мешуд. зарба зада мешавад аз ҷониби Фарух Каримов ва ту бо як дастиш ба бозингари Исхата аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷи барои мизбонон. биёед мебинем ки Муҳиддин Одилов зарбаи кунҷиро чӣ гуна иҷро мекунад. партоби Муҳиддин Одилов. Раман Хиба ба аввалин шуда тӯбро берун карда аз ҷаримагоҳ ва хавфу хатарро бартараф карда тавонист. идомаи ҳамлаи дастаи Коктош. Муҳиддин Одилов ҳоло ба хато роҳ дод. Сиёш Асроров. Сиёш Асроров воқеан ҳам як бозингари бо таҷриба аст, ки вақтии охир дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳунарнамоӣ мекард ва бозингари мазкур дар қатори далери Момназаров ба ҳайати дастаи Эсхата гузашт. қабл аз Истиқлол дар ҳайати дастаи Раҳматганҷ Шайх Расел дар чемпионати Бангладеш бозӣ мекард. пеш аз он як сол дар ним мавсим агар хато накунам дар ҳайати дастаи собиқ Локомотив Помери Душанбе ҳунарнамоӣ карда буд ва бештари фаъолияташро дар Истиқлол мо мебинем. идомаи ҳамлаи Исхата. Ойбек Абдуғаффоров ва дарвозабон тӯбро дошта мегирад. идомаи ҳамлаи Исхата. зарбаи Фатулоев ва довар ишора мекунад ҳеҷ чиз нест инҷо, ҳарчанд Фатулоев даъво кард ки ту ба дасти бозингари дастаи Коктош расидааст. Олимҷон Каримов. Сиёш Асроров. Соиб Ҳакимов. ҳоло Исхата ду дифоъгари хубро дорад дар марказ. бозигарони Исхата андаке равиши бозии худро дигар ҳам мекунанд, ҳарчанд бештар тавассути канорҳо ҳамла мекарданд, ҳоло бошад бештар тавассути маркази майдон. акнун як ҳамлае ки метавонад барои Коктош хуб бошад. тӯбро аз даст додан футболбозони Исхата. Холматов. Кваси вале хато кард. Кваси. Абдуғаффоров. Ҳакимов. Асроров.
Олимҷон Каримов. Владислав Шевченко. ҳоло се бозингари дастаи исхата дар хати ҳамла ишора мекунанд ки бояд пас ба онҳо дода шавад. Далер Имомназаров, Мубинҷон Муминов ва Рихсибоев. Ойбек Абдуғафоров. Асроров. Олимҷон Каримов. Далер Имомназаров. Хибабаро дар канори чап мебинем ҳоло. контроли туп ба дасти Исхат аст. идомаи ҳамлаи Исхата. Муминов. фурсат ҳаст барои бозингарони тими Исхата. Як зарба аз роҳи дур, аммо бенатиҷа буд. Кваси. Пас ба канори чап. идомаи ҳамлаи дастаи Куктош. як ирсоли туп ва ин вазъият бартараф карда мешавад. имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои бозингарони дастаи Куктош. Холматов. партоби баланди ва туп аз майдон берун мешавад. хеле баланд партобро ирсол кард Собир Холматов. ба ин хотир касе нарасид аз бозингарони дастаи Куктош. Хибаба. ва тӯбравои Лонжисон бисёр олӣ буд. ҷо як бархурд бо иштироки бозингарон сурат гирифт ва аз он пештар бо иштироки Азизбек Султонов ва Фатҳулло Фатҳуллоев, агар хато накунам, бархурд ба қайд гирифта шуд. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин лаҳза ва дар ин ҳолат довар ин вазъиятро ҳисоб накард. баръакс вазъияти дуюме ки Лонжисон аз пой афтид, онро ҳисоб кард ва зарбаи ҷаримавӣ дод ба фоидаи дастаи Куктош. Муҳаммад Камол бисёр олӣ бозӣ мекунад. Фаррух Каримов. партоби баланди ба канори рост. идомаи ҳамлаи Куктош. биёед мебинем. Азизбек Султонов ва зарбаи кунҷии навбатӣ барои дастаи Куктош. агар хато накунам, ин сеюмин зарбаи кунҷӣ аст барои шогирдони Аҳлдин Турдиев. панҷ бозингари дастаи Куктош дар ҷаримагоҳ. ҳоло партоби хеле баланд. Муҳаммад Камол, Шаҳзод Давлатов, вале ту берун карда шуд.
мубинҷон муминов метавонад дар танҳои ҳамлаи дастаи Эсхатро анҷом диҳад. фурсат барои мубинҷон муминов. бисёр хуб тӯбро зери назорати худ гирифт. фатуллоев имконият барои ӯ ва зарбаи Фатуллоев, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвозаи дастаи Коктош аз майдон берун шуд. ҳисоб кушода нашудааст бинандаи азиз. 0-0 ҷараён дорад ба фоидаи дастаи ҷараён дорад мусовӣ. боз ҳам як хатои дигар аз ҷониби футболбозони дастаи Эсхата. довар Рустам Нурматов боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ 2 маротиба муқобили Азизбек Султонов хато сурат гирифт. партоби заминӣ дақиқаи 35 бозӣ аст. бинандаи азиз, ҳисоб боло ҳам кушода нашудааст. сурати бозӣ андаке сустам шуд. намедонам бо кадом сабаб шад. хеле зиёд дастаҳо бозӣ накарданд ва ин ҳам метавонад таъсир расонад барои бозингарони дастаҳо. идомаи ҳамлаи Эсхата. бисёр вазъияти душвор ва хато инҷо сурат гирифт. партоби диагонал буд ба Холматов, вале Собир Холматов паси худро рост ба ҳамдасташ расонида натавонист. ҳамлаи навбати дастаи Коктош. Лонжисонг зарбаи ӯ ва чӣ гуна вазъияти хуби голзанӣ дар дақиқаи 37-уми рақобат барои ҳамлагари дастаи Коктош ва беҳтарин шонсро ҳамин ҳоло аз даст медиҳад Лонжисонг. мавқеияташ шояд андаке душвор буд барои нишон гирифтани дарвоза. яке аз беҳтарин имконияте ки барои футболбозони дастаи Коктош дар бозии имрӯза буд. Раман Хибаба. Олимҷон Каримов. тӯб аз Азизбек Султонов аз майдон берун шудааст.
Сиёш Асроров. иштибоҳ аз сӯи футболбозони Кӯктош. Мубинҷон Муминов, Далер Имомназаров ва бисёр зарбаи хуби Далер, вале дарвозабон Абраҳам Удонкор бисёр сейви олӣ анҷом дод ва зарбаи Далер Имомназаровро баргардонид. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияти хуби Далер Имомназаров. Беист зарба зад, бисёр зарбаи хуб, вале дарвозабон ин зарбаро баргардонид. Зарбаи кунҷӣ барои тими Эсхата. худи Далер Имомназаров зарбаи кунҷиро ба бозӣ медорад. Партоби баландию Хибаба, вале туп баландтар аз дарвоза аз майдон берун шуд. оҳиста оҳиста поёни нимаи аввали рақобат ҳам наздик шуда истодааст. ҳисоб дар дидори имрӯза кушода нашуд то ҳол ва акнун мунтазир мешавем ки дар идома дастаҳо чӣ гуна бозиро ба намоиш мегузоранд. тубрабои бисёр хуби Эшонхонов, дарвозабон ҳоло ба пеш мебарояд ва кори хуб ҳам кард. Агар хато накунам, зуд ба туп расид ва онро аз майдон берун кард. бозиҳо баъд аз нисфи рӯзӣ гузошта мешаванд. Ман фикр мекунам бисёр мувофиқам ҳаст, чунки аллакай тирамо ҳаст ва барои дастаҳом дар ҳамин вақту соат бозӣ кардан хеле хуб ҳам ҳаст. бисёр салқин аст ҳаво ва фикр мекунам агар дар моҳҳои июн ва июл дар ин вақту соат умуман бозӣ карда намешавад. ба ин хотир бозиҳо баъд аз соати 17-18 гузошта мешуданд. он майдонҳое ки хуб нурафканҳо доштанд, онҷо дертар бозиҳо баргузор мешуданд, вале ҳоло бисёр қулай ҳам ҳаст. Шевченко, Сиёш Асроров, партоба канори чап ва хеле баланд буд. Муҳаммад Камол, Кваси, Муҳиддин Одилов, пас ба Кваси, вале Владислав Шевченко тӯбро дошта гирифт ва имконият надод. Далер Имомназаров тӯбро аз даст дод. Далер ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Кӯктош. Муҳиддин Одилов, Одилов зарба мезанад. Зарбаи уфа чӣ гуна хавфнок буд ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун гардид. беҳтарин имконияти голзанӣ барои Муҳиддин Одилов. бисёр ҳаракатҳои хуб анҷом дод. футболбози рақами 7 дастаи Кӯктош, бозингари ӯзбекистони ин тим. бубинед ба ҳаракатҳои ӯ ва зарбаро ба кунҷи дарвоза равон кард, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. дақиқаи 42 бозӣ аст, бинандаи азиз. Фатулло Фатуллоев, ҳамлаи футболбозони дастаи Кӯктош. Фатуллоев, гузариши бисёр хуби Фатуллоев. ҳоло партоби ӯ баланд, вале Холматов муваффақ мешавад. инҷо Ойбек Абдуғафоров бо ӯ мубориза бурд. аут ба фоидаи дастаи Эсхата будааст. Иброҳим Эшонхонов, партоби хеле баланд ва дарвозабон ба пеш баромад ва тӯбро дошта гирифт. Муҳиддин Одилов, пас ба марказ. Кваси ва инҷо Лонжи Сонг ба ҳар сурат тӯбро зери назорати худ гирифт. имконият барои бозингари Кӯктош ва зарба мезанад Муҳиддин Одилов.
вале сад гузошт Соҳиб Акимов ва ҳамлаи дастаи Коктошро бартараф кард. Зарбаи кунҷии навбатӣ аз рӯи зарбаҳои кунҷӣ дастаи Коктош бартарӣ дорад нисбат ба Исхата. вале ҳеҷ як зарбаи кунҷӣ ба фоидаи онҳо бо натиҷаи хуб ҷамъбаст нашудааст. умуман ин гуна лаҳзаҳоро дастаҳо самаранок истифода мебаранд дар бисёри мусобиқаҳо. خب حالا می‌بینیم پرتاب عزیزبک سلطانوف را نه عزیزبک سلطانوف نیست صابر خولماتوف پرتاب خیلی بلند فاروق کریموف کواسی پاس به کنار چپ ادامه حمله کوکتاش کواسی اودیلوف کریموف партоби ӯ баъдан ба ҷаримагоҳ ирсол шуд. ҳоло вазъияти бисёр хавфнок барои футболбозони дастаи Исхата ва баъдан Шаҳзод Давлатов ҳам ба тӯб расида натавонист. Далер Имомназаров, Фатулло Фатуллоев, Абдуғаффоров, Имомназаров. ҳоло ба нимаи аввал чанд дақиқа илова мешавад маълум нест. сониҳои ба шумор боқӣ мондааст. Хибаба ва як дақиқа агар хато накунам довар илова мекунад ба нимаи аввалии бозӣ байни дастаҳои Коктош ва Исхата. Як дақиқа илова шуд. идомаи ҳамлаи дастаи Исхата фурсат барои онҳо ва тӯб рост ба дасти дарвозабон дода мешавад. Санҷар Ихсибоев буд ки ворди ҷаримагоҳ шуд, аммо партоби хубе анҷом дода натавонист. Сулаймон Собиров, Холматов, Холбоев. توپ بازم در اختیار فوتبالبازان اسخاتا. سیاوش اسرارов. ثانیه‌های به شمار باقی ماند و ما صدای شتک داور را انتظار هستیم. ولی یک پرتاب صورت میگیرد. یک دقیقه علاوه کرده داور به پایان رسید. بیننده عزیز و همینطور قسم اولی رقابت به انجام میرسد بدون گل 0-0. ما و شما را قسم دومی بازی بین دسته‌های کوکتوشی ناحیه رودکی و اسخاتای شهر خوجند انتظار است و بعد از چند لحظه ما حتما به قسم دوم برمیگردیم. با ما باشید.
чемпионати мо бо ҳамин тарзу усул ҷараён гирифта истодааст ва ҳоло қисми дуюми бозӣ шурӯъ мешавад ва футболбозони дастаи Эсхата аввалин ҳамлаҳои худро анҷом медиҳанд. Мисле ки дар оғози қисми аввал доштанд ва Мубинҷон Муминов беҳтарин шонси голзаниро аз даст дод замоне ки дар дақиқаи якуми рақобат бо дарвозабон 1-1 баромад, вале зарбаш хато буд. Хуб, дар оғози қисми дуюми вохӯрӣ тағйирот нест дар ҳайати дастаҳо ва биёед бори дигар шуморо бо ҳайати ҳардуи даста ошно мекунем. Хуб, тими Эсхата меҳмонон дарвозабон Владислав Шевченко, ҳимоятгарони марказӣ Сиёвуш Асроров ва Соҳибҷон Ҳакимов, капитани даста. Аз канорҳо Олимҷон Каримов аз чап ва аз рости майдон Ойбек Абдуғафоров, дар марказ Раман Хибаба, Иброҳим Эшонхонов, Фатҳулло Фатҳуллоев, Далер Имомназаров ва дар хати ҳамла Санҷар Ихсибоев, Мубинҷон Муминов ду нафар ҳастанд. Хуб, сармураббии даста Игор Суров. Дастаи Коктош дарвозабон Абраҳам Удонкор, дифоъгарони марказӣ Аҳтам Холбоев, капитани даста ва Муҳаммад Камол, аз канори рост Шаҳзод Давлатов, аз канори чап Сулаймон Собиров, дар маркази майдон Муҳиддин Одилов, Фаррох Каримов, Жулиус Кваси ва аз канорҳо Азбек Султонов аз рост, аз чап Собирҷон Холматов, дар хати ҳамла Сундая Лонжи Сонг, сармураббии даста Аҳлиддин Турдиев. Ҳамлаи навбати дастаи Эсхата, фурсат барои Мубинҷон Муминов, вале муваффақ нашуд Мубинҷон Муминов ки ҳамлаи худро анҷом диҳад. Хуб, дар қисми аввал ҳар ду даста имкониятҳои хуби голзанӣ доштанд футболбозони Эсхата ва Коктош, вале аз он хуб истифода бурда натавонистанд. Ҳамин дар нимои аввал бидуни гол 0-0 ба анҷом расид. Ҳоло қисми дуюми бозӣ аст бинандаи азиз, ҳамлаи дастаи Эсхата ва зарба аз масофаи дур, ин ҳам Далер Имомназаров, вале зарбаи ӯ хато меравад. Бозии имрӯзаро Рустам Нурматов доварӣ карда истодааст ва ба ӯ дар рақобати имрӯза кӯмак мекунанд аз канорҳо Ҳамза Шоймардонов ва Ҷӯрабек Содиқов. Хуб, бинандаи азиз, бояд ишора кунем ки ду бозингари асосии дастаи Коктош дар бозии имрӯза нестанд. ҳоло ҳамлаи дастаи Эсхатаро мебинем. Рихсибоев, Партобиу ва Муҳаммад Камол каме иштибоҳ кард. Хуб, Алишер Шукуров бинобар сабаби кортҳои зард дар ин бозӣ иштирок надорад ва Сорбон Ғиёсов бошад аз тими Коктош рафтааст дар ҷараёни мавсим. Сорбон Ғиёсов ки дар канори рости майдон бозӣ мекард, ӯ тарки дастаи Коктош кардааст ва ҳоло ба Русия рафтааст, табқи иттилоҳие ки мо гирифтем. бисёр бозингари хуб ҳам буд. Сорбон Ғиёсов таҷрибаи хеле хуб дошт дар футболи мо, махсусан дар дастаҳои синну соли гуногун. идомаи ҳамлаи дастаи Эсхата, партоби Ойбек Абдуғафоров инҷо мубориза идома дорад ва Шаҳзод Давлатов муваффақ мешавад. Фаррух Каримов, партоби хеле баланди ӯ, тӯб аз майдон берун мешавад ва аут ба фоидаи футболбозони тими Эсхата. Олим Каримов, Сиёвуш Асроров, Фатҳулло Фатҳуллоев, Хибаба, Эшонхонов, Соҳиб Акимов, ва хато дар муқобили Иброҳим Эшонхонов сурат мегирад. Довар зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад ба фоидаи дастаи меҳмон. зуд дар ин ҳолат Сиёвуш Асроров ва Соҳиб Ҳакимов ба ҷаримавии дастаи Коктош меоянд. онҷо ҳамчунин Раман Хибаб аст ва футболбозони дигар ҳам ба онҳо ҳамроҳ мешаванд, аз ҷумла Ойбек Абдуғафоров. се дифоъгари дастаи Эсхата ҳоло дар ҷаримагоҳи дастаи Коктош. Партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳ, фурсат буд, имконият барои Абдуғафоров ва футболбозони Коктош зуд ин вазъиятро рафъ карданд ва нагузоштанд ки ҳамлаи бозингарони дастаи Эсхата то анҷом идома ёбад.
исхат яке аз дастаҳое аст ки дар миёни дигар тимҳои футболи кишвар намуна аст аз ҷиҳати ҳайъату дигар шароитҳо, шарту шароитҳо ва ба ин хотир бояд даста ҳамасола барои натиҷаҳои баланд талош кунад. Имсол албатта онҳо муваффақ шуданд ки ба панҷгона шомил шуданд. Акнун ман фикр мекунам дар баробари Истиқлолу Равшану бозигар тимҳо мубориза баранд, чун вазъи ин даста ҳамин чизро тақозо мекунад. Яъне фурсат ҳаст, шароит ҳаст барои даста. Яъне пеш аз ҳама дар дастаҳои мо шароити молиявӣ нақши асосиро мебозад. ва ҳамин гуна шарту шароитро дастаи Регар Тадас ҳам дорад, бинандои азиз, аммо тими мазкур дар таҳхонаи ҷадвали чемпионат аст. ва сабабаш шояд надоштани футболбозони сатҳи баланд бошад ё чизҳои дигар. бар сурат Регар Тадас ҳам бо он шарту шароите ки дорад арзанда буд ки ба зинаҳои баланд барояд, вале дастаро рафтан аз лигаи олӣ таҳдид мекунад. 4 бозӣ дорад ин даста. худи Куктош ва Исхат ҳам 4 бозӣ доранд. дар оғози мавсими имсола соҳибназарони футбол Куктош яке аз тимҳое мегуфтанд ки даъвогар барои рафтан ба лигаи якум аст. ҳамин гуна унвон мекарданд, аммо бо омадани Аҳлиддин Турдиев, Валиҷон Турдиназаров куллан ваздигар шуд дар Куктош. тиме ки аз лиҳози шарту шароит нисбат ба дигар дастаҳо он қадар хуб нест. агар шарту шароити Куктошро бо Файскан баробар кунем, шояд дуруст бошад. ҳар ду даста чунин шарту шароит надоранд, аммо ҳар ду даста ба панҷгонаи аввал шомил шуданд. ин бисёр аз он дарак медиҳад ки мураббиён бисёр хуб кор мекунанд дар даста. футболбозон бисёр заҳмат мекашанд. Олимҷон Каримов партоби хато ба маркази майдон. ва ман болотар ишора кардам, бинандаи азиз, ки Петр Шегирд сармураббии тими миллӣ дар варзишгоҳ қарор дорад барои тамошои бозии баъзе аз футболбозон. хуб, ҳоло аввалин бозингар дар раиси дастаи Куктош иваз мешавад. Шаҳзод Давлатов тарки майдон кард ва ба ҷои бозингар рақами 60 Худойдод Узоқов ба майдон омад. вале ҳар замоне ки сармураббии тими миллӣ дар бозиҳои лигаи олии кишвар ҳаст, қариб ҳеҷ тағйироте дар рӯйхати футболбозони тими миллӣ дида наметавонем. хеле камтар аст. тағйиротҳо камтар ба назар мерасанд. албатта ҳастанд бозигароне ки ин мавсим исбот карданд ки онҳоро бояд аз мадди назар дур намонанд. яке аз онҳо узви дастаи Равшан Маҳмадшариф Саидхоҷа. дар раиси дастаи Куктош ҳам чунин бозигарони соҳибистеъдод ки ин мавсим бисёр хуб бозӣ карданд ҳастанд. аз ҷумла нимуҳофизатгар Алишер Шукуров ки ба ҳайати дастаи олимпии кишвар даъват шуд ва имрӯз гуфтем бинобар сабаби кортҳои зарди зиёди доштааш дар ин бозӣ иштирок надорад. ва аз Исхат ҳам чунин бозигарон ҳастанд, аз ҷумла худи Далери Момназаров ки бисёр бозигари хуб дар мавқеи худ аст. идомаи ҳамлаи Куктош. Лонжи Сонг, фурсат ҳаст барои бозигарони мизбон. паси бисёр хуби ӯ ва Лонжи зарба мезанад, аммо ту ба дифоъгарони дастаи Исхата бар мехӯрад. беҳтарин шонсро футболбозони дастаи Куктош аз даст доданд. Фатулло Фатуллоев, вале Фаррух Каримов бисёр тубро хуб гирифт. Кваси Раман Хибаба бо китфи худ бозигари дастаи Куктошро тела дод ва ҳамин тавр довар зарбаи ҷаримавӣ таъин кард. хуб, бубинед Холматов чӣ гуна фурсат дошт. беҳтарин шонс барои бозигарони Куктош буд. хуб, зарбаи ҷаримавӣ ва Худойдод Узоқов дар назди тӯб. ҳоло биёед мебинем ки ин фурсат чӣ гуна ба амал меояд ва чӣ гуна ба поён мерасад. Узоқов партоби хеле хуб, вале касе нест ки дар ҷаримагоҳ зарбаро иҷро кунад. бисёр мувофиқам буд. аз футболбозони дастаи Куктош кам фаъол буданд дар ҷаримагоҳ. ин иҷро кардани зарбаи ҷаримавии Худойдод Узоқов. Сиёуш Асроров.
Соип Акимов. идомаи ҳамлаи дастаи Эсхатаб, паси Фатулло Фатуллоев ва қариб буд иштибоҳ кунад. дар ин ҳолат Азизбек Султонов. Худойдод Узоқов. бозигузори футболбозони Кӯктош. Пас ба канори чап. Сулаймон Собиров. Холматов, вале аз Ойбек Абдуғафуров гузашта натавонист. Мубинҷон Муминов. гузаришу аз ду нафар ва зарбаи ҷаримавӣ. خب حالا سیاوش اسدالов зарбаи ҷаримавиро иҷро мекардааст. зарбаҳои сахт ҳам дорад. сиёвуш асдалов зарбаи ӯ ва Абраҳам Удункор тӯбро дошта мегирад. Узоқов метавонад ҳамлаи дастаи Кӯктошро оғоз кунад ва Раман Хибаба ба ӯ иҷоза надод. паси хатои Узоқов. Даниэл Имомназаров. Фатулло Фатуллоев. гузариши ӯ. Рихсибоев. Хибаба. Олимҷон Каримов. иброҳим Эшонхонов. тӯб аз пӯю аз майдон берун шуд. ҳоло дар курсии эҳтиётии дастаи Эсхата бинандаи азиз футболбозоне чун Ҳусейн Нурматов, Саёди Ковусшо, Ҳуҷҷи Абдуманнон, Дилшод Каримов ҳоло як вазъияти хавфнок барои дастаи Кӯктош Имомназаров ва Бахтиёр Зарипов қарор доранд. зарбаи сахт ва тӯб ба паҳлӯи дарвоза бармехӯрад ва баъдан офсайд. офсайд инҷо ба қайд гирифта мешавад. зарбаи бисёр хуб буда аз маркази майдон. хоб биёед мебинем ин иҷро кардани зарба. инҷо маълум буд ки бозингари дастаи Эсхата дар офсайд аст. ягон шаку шубҳа нест. дақиқаи 60 бозӣ. Рихсибоев. Худойдод Узоқов. Холматов.
Кваси. Азизбек Султонов. Аут. Ва бозингар иваз мешавад дар ҳайати дастаи Эсхата. Агар хато накунам. ҳоло ду бозингар ба майдон меояд. Бахтиёр Зарипов ва Ҳоҷи Абдуманнун. Бозингари дастаи наврасони 17-солаи Тоҷикистон Ҳоҷи Абдуманнун ки дар ҳайати дастаи Эсхата ҳунарнамоӣ дорад. ҳоло ҳунарнамоӣ дошт дар мусобиқаи қаҳрамони Осиё дар Тайланд. бисёр як бозингари хуби маркази майдон. ҳоло ба майдон меояд ва киро иваз мекунад маълум нест. маълум мешавад яке аз нимуҳофизатгаронро иваз мекунад ва Бахтиёр Зарипов киро иваз мекунад, то ина ҳам маълум нест. онҷо дар хати ҳамла Мубинҷон Муминов ва Санҷар Ихсибоев бозӣ мекунад. ҳамлаи дастаи Эсхата. паси Ойбек Абдуғаффоров бенатиҷа. Узоқов. Кваси. идомаи ҳамлаи Куктош. пас ба канори чап. бисёр олӣ. Холматов. фурсат барои бозингарони Куктош. Холматов ва зарбаи кунҷӣ. беҳтарин имконият барои футболбозони дастаи Куктош буд. ҳоло зарбаи кунҷӣ. ҳоло ҳам тағйиротҳо ба амал намеоянд. хуб, зарбаи кунҷиро мебинем. Собир Холматов. партоби хеле баланд ва туп аз майдон берун мешавад. хуб, тағйирот анҷом мешавад. Мубинҷон Муминов тарки майдон мекунад. бозингари рақами 72 ва ба ҷои Бахтиёр Зарипов ба майдон меояд. нахустин тағйирот дар ҳайати дастаи Эсхата дар бозии имрӯза дар дақиқаи 63 рақобат. ва бозингари рақами 81 Ҳоҷи Абдуманнон ба ҷои Иброҳим Эшонхонов ба майдон меояд. футболбози дастаи наврасони Тоҷикистон гуфтем Ҳоҷи Абдуманнон дастпарвари ё тарбиятдидаи мактаби футболи шаҳри Исфара аст. дар ҳайати дастаи Барқчӣ ҳам бозӣ карда буд. ҳоло бошад дар ҳайати дастаи Эсхата бозӣ дорад. идомаи ҳамлаи Эсхата. зарбаи Имомназаров, вале туп аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. Муҳаммад Камол зери фишори футболбози дастаи Эсхата қарор гирифт. партоби баландиу ба канор ва аут ба фоидаи дастаи Куктош. дар ин давр ё дар ин албатта дар ин давр як даста аз гурӯҳи А, як даста аз гурӯҳи Б бозӣ намекунад. аз гурӯҳи А дастаи Истиқлол, чун мо медонем 5 даста аст ва як даста дар ҳар давр истироҳат мекунад. дар ин давр Истиқлол истироҳат мекунад. аз гурӯҳи дигар бошад тими Регар Тадас, агар хато накунам.
азбек султонов. дар даври аввал аз гурӯҳи А Истиқлол ва аз гурӯҳи Б бошад на Регартадас, балки дастаи Хуҷан бозӣ намекунад. Лонжесонг идомаи ҳамлаи дастаи Куктош, Муҳиддин Одилов паси замини ва фурсат барои Куктош. беҳтарин имконияти голзанӣ Муҳиддин Одилов ба миён овард, вале на Лонжесонг, на Собир Холматов ба тӯб расида натавонистанд. Лонжесонг расидааст, вале аз қафои ӯ аллакай як бозингар қарор дошт, ба хотири ҳамин шояд зери фишор қарор гирифт ва муваффақ нашуд. ҳамлаи навбати Эсхата. Раман Хибаба, Ҳоҷи Абдуманнон, партоби ба ҷаримагоҳ ва инҷо Рихсибоев фоло талош мекунад барои нигоҳ доштани тӯб. Фатулло Фатуллоев, Олимҷон Каримов, зарбаи Каримов, вале хато рафт ин зарба. Султонов партоби баланд ба ҷаримагоҳи дастаи Эсхата. вазъияти хеле хавфнок. Ойбек Абдуғаффоров мубориза бурд ва аут боз ҳам ба фоидаи мизбонон. футболбозони дастаи Куктош натавонистанд ҳамлаи худро хубтар анҷом диҳанд. Фарух Каримов, Жулиус Кваси, ҳар ду дастам ҳамлаҳои пайҳам анҷом дода истоданд, вале ҳеҷ як дастаи муваффақ нашуда истодааст барои кушодани ҳисоби бозӣ. имконият ҳаст барои Эсхата. Бахтиёр Зарипов, аммо Бахтиёр Зарипов натавонист то анҷом ҳамларо идома диҳад. бор дигар мебинем.
ба бозингари ҷароҳат гирифтаи дастаи Коктош кӯмаки аввалия расонида мешавад. мебинем ҳоло чӣ гуна амалкард буд. ой, бисёр хавфнок инҷо Бахтиёр Зарипов пои капитани дастаи Коктошро зер кардааст. довар ин лаҳзаро надид, агар хато накунам. агарна ҳадди ақал ин метавонист корти зард бошад. вале бисёр дағал бозӣ кард ҳамлагари дастаи Эсхата. хуб, дар ҳайати дастаи Эсхата ду бозингари дигар иваз мешавад. ҳоло Рустамҷон Сабуров Санҷар Ихсибоевро иваз мекунад. Рустам Сабуров таҳти рақами 8 бозӣ мекунад, Санҷар Ихсибоев таҳти рақами 22 буд. хуб, баъдан бозингари дигар ба майдон меояд таҳти рақами 23 Дилшод Каримов ва Дилшод Каримов ҳамин ҳоло Далери Имомназаровро иваз мекунад. Имомназаров бисёр фаъол буд дар бозии имрӯза. чаро ӯро сармураббӣ иваз кард? бисёр бозингари фаъол буд. баъд Дилшод Каримов дар хати дифои канор бозӣ мекунад, шояд акнун дар марказ ҳунарнамоӣ кунад. ду тағйироти пайҳам гуфтем дар ҳайати дастаи меҳмонон. зарбаи Сиёвуш Асуров. партоб ба ҷаримагоҳи Куктош. Холбоев ин вазъиятро рафъ кард. партоби дигар ва инҷо агар фаъолноки бозингарони дастаи Коктош набошад, дар бисёри маврид бозингарони Эсхата метавонистанд муваффақ шаванд. Холматов. идомаи ҳамлаи дастаи Коктош. Холматов. партобиу, вале Муҳиддин Одилов ба тӯб расида натавонист. инҷо шояд суръати партоб андаке баланд буд. бинандаи азиз, меҳмонон ҳамла мекунанд. боз ҳам ҳамлаи онҳо бенатиҷа. Муҳиддин Одилов. пас ба канори чап. имконияти идома додани ҳамла. зарбаи лонжи Сонг, вале баландтар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. зарбаи Сонг ва беҳтарин фурсатро ҳоло аз даст доданд бозингарони дастаи Коктош. мавҷи дигари ҳамла аз сӯи футболбозони дастаи Эсхата. партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳ ва имконияти бисёр хуб Бахтиёр Зарипов ва гол. ҳисоб 1-0 дар дақиқаи 75 Бахтиёр Зарипов ҳисобро 1-0 мекунад ва беҳтарин шонси голзанӣ барои дастаи Эсхата пайдо шуд дар ҷаримагоҳ. биёд акнун мунтазири лаҳзаи такрор мешавем ки чӣ гуна иттифоқ афтод ин гуна вазъият ба Бахтиёр Зарипов ва ӯ тавонист тӯбро ба даруни дарвозаи Коктош равон созад. биёд бор дигар мебинем. инҷо Фатуллоев ба тӯб расид сараввал ва баъдан Бахтиёр Зарипов зарба зад. Фатуллоев аз пой афтид
партоби ҳоҷи абдуманнон будааст ва бозингароне ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омаданд рафти бозиро дигар карданд дар ҳайати дастаи схата ва муваффақ шуданд. бахтиёр зарипов муаллифи голи дастаи схата. Акнун 15 дақиқа дигар боқӣ мондааст ва ҷавоби футболбозони дастаи Коктошро мебинем. Бинандаи азиз ки онҳо чӣ гуна ташаббусу тараддуд нишон медиҳанд. партоб ба худоидод узоқов аз канори майдон имконияти хуб барои бозингарони Коктош пайдо мешавад, вале Ойбек Абдуғаффоров тӯбро аз майдон зада берун мекунад. имконият барои Коктош, Холматов, вале инҷо офсайд будааст. Собир Холматов дар офсайд қарор гирифтааст. خب حالا سعودی کووزشو با میدان میآید و ایگور سورов با او فهمونده ایستاده است که باید چگونه بازی کند. سعودی کووزشو حالا کی رو عوض میکند؟ و اصلا در هر موقع بازی کرده است، در مرکز، در کنارها. مویدین نادیلوف حالا توان دارند فوتبالبازان دسته کوکتوش که زود جواب گویند با بازیگران دسته سختا. لونژسونگ امکانیت هست، پس بسیار خوب کواسی و چگونه گزارش عالی است تو این فوتبالباز، اما ضربه زدن نتوانست کواسی. ازبک سلطانов، فرخ کریمов، مویدین نادیلوف، پاسیو Балонжисонг имконият барои дастаи Коктош. Одилов дар ҷаримагоҳ бисёр хуб бозӣ мекунад футболбози ӯзбекистонии дастаи Коктош. Сулаймон Собиров, партоби баланд ва тӯб аз Азизбек Султонов аз майдон берун мешавад. саъди ковусши омода аст барои ба майдон омадан, вале то замоне ки довари марказ иҷоза надиҳад, ӯ наметавонад ба майдон ворид шавад. Фатулоев пас ба канори чап. Дилшод Каримов, партоби ба ҷаримагоҳ, ту берун карда шуд. Холматов, Фатулоев, Олимҷон Каримов, Ҳоҷи Абдуманнон, партоби бисёр хуб ва инҷо зарбаи Бахтиёр Зарипов, аммо дарвозабон тӯбро дошта гирифт. дар ҳайати дастаи Коктош ҳам ҳоло бозингари эҳтиётӣ омода аст барои ба майдон омадан. ин Наврӯз Бобоев омодагӣ дида истодааст. ҳамлаи навбатии Схата, мавқеъҳои холӣ доранд ки онҳо ҳамлаи худро анҷом диҳанд. Дилшод Каримов, Фатулоев, паси хато аз ҷониби бозингари рақами 18 Схата. Жулес Квасим, Холматов, Худоидод Узоқов, хуб, ҳоло бозингарон иваз мешаванд. дар ҳайати дастаи Схата
خب سلیمان صابرов در حیث دسته کوکتوش عوض می شود یا نه؟ نه каримов در حیث دسته کوکتوش ترک میدان میکنه. نوروز بوبویف با جای اووردی میدان شد. بازیگر رقم 4 و در حیث دسته اسخط حالا تغییرات نشد. خب ضربه جریمه‌ای رو میبینیم. پرتاب خیلی بلند تو بیرون کرده می شود. Xolboyev Xibaba Partoba канори рости майдон. идомаи ҳамлаи дастаи Эсхата, аммо инҷо хато сурат мегирад аз сӯи футболбози дастаи Эсхата. хуб бозингар иваз мешавад. ҳоло Саёди Ковусшо футболбози рақами 10 ба майдон меояд ва ӯ Фатулло Фатуллоевро иваз мекунад. Фатуллоев иваз мешавад ва ба ҷои ӯ Саёди Ковусшо ба майдон меояд. тағйироти панҷум буд агар хато накунам дар ҳайати дастаи Эсхата. 82 дақиқа Фатулло Фатуллоев дар майдон бозӣ кард. бисёр хуб буд. дар маркази майдон ҳамчунин муфизатгар ҳунарнамоӣ кард. акнун Саёди Ковусшо бозигари тозанафас ки ҳоло ба майдон омад дар мавқеи ӯ ҳунарнамоӣ хоҳад кард. ва бубинед Игор Суров бештар хати дифоъро мустаҳкам кард. зарбаи ҷаримавӣ барои Куктош. 7 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Аҳтам Холбоев партобаш хато буд ба ҷаримагоҳ ва мизбонон метавонанд ҳамларо анҷом диҳанд. имконияти бисёр хуб барои Куктош. фурсат буд ва ин имконияти хуби голзанӣ истифода карда нашуд. беҳтарин шонси голзанӣ барои дастаи Куктош. биёед мебинем. ҳама чиз аз худи капитани даста оғоз шуд ки замоне ӯ тӯбро гирифт аз пои ҳамлагари дастаи Эсхата ва ҳамларо шурӯъ кард. аммо ин фурсат хуб истифода карда нашуд. аксун ҳамлаи дастаи Эсхата. партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Куктош ва аз назди дарвоза Абраҳам Одонкор тӯбро ба бозӣ медорад. Бахтиёр Зарипов эътироз мекунад ки ба тӯб расида нарасидааст. дақиқаи 85 Муҳиддин Одилов ӯ ҳам тӯбро аз даст дод дар зери фишори футболбозони дастаи Эсхата. корти зард ба он нишон дода мешавад барои муқобили Раман Хибаба вайрон кардани қоидаи бозӣ. Сонг ҳам корти зард гирифт. сонг барои чӣ? Муҳиддин Одилов корти зард гирифт.
خب وقت کم باقی مونده است. همین حالا بیننده عزیز برتری دسته اسخط به نظر میرسد. ойбек абдуғафоров ойбек абдуғафоров муқобили футболчии дастаи کوکتوش داخل بازی کرد. ژیروسکا وسیم احتم خولبویف دلشود کریمов و اینجا داور اشاره میکند که باید فوتبالیست دسته اسخط از جای خود برخیزد. لونجی سونگ فرصت برای دسته کوکتوش ولی دروازه‌بان توپ را داشته میگیرد. اینجا باز دروازه‌بان دسته اسخط خود را به زمین هوا داد. با کدام خاطر اینجا شاید فوتبالیست دسته بازی جریان دارد. بیننده عزیز دقیقه آخری رقابت حساب 0-1 و فایده مهمانان است. خب حالا ضربه جریمه‌ای با فایده فوتبالزنی دسته اسخط. اگر همین حالا بازیگران اسخط حساب رو 2-0 کنند این پایانی کار خواهد. ادامه دارد جریان بازی. ضربه جریمه‌ای بهترین شانس برای دسته اسخط. 3 نفر اونجا قرار دارند و 5 دقیقه اضافه کرده می شود با وقت اساسی رقابت. سعادی کاووسشاه سیاوش اسرارов در نزد توپ کدام از آنها ضربه را اجرا میکنند؟ حالا میبینیم. اسرارов ضربه و گل. حساب 2-0. بیننده عزیز در دقیقه 91 رقابت سیاوش اسرارов از ضربه جریمه‌ای حساب را 2-0 میکند. دو بر 0 فوتبالزن دسته اسخط با پیش برآمدند. بسیار جای تاسف هم است با فوتبالزن کوکتوش که بهترین امکانیت ها رو داشتند ولی اکنون 4 دقیقه دیگر در اختیار دارند فوتبالزن دسته کوکتوش ولی معلوم است که اینجا اکنون برای نگاه داشتن حسابی بازی تلاش میکنند فوتبالزن دسته اسخط. پرتابی سعید کاووسشاه حاجی عبدالمنان در جریمه‌گاه 2 نفر را فریب میدهد. علیم کریمов ضربه او و 3-0 حساب 3-0 و اینجا علیم کریمов مؤلف گل می شود. بیننده عزیز در دقیقه 92 بازی در 2 دقیقه فوتبالزن اسخط
тавонистанд ду дафъа дарвозаи Коктошро рахт накунанд. همه چیز در پایان رقابت در 15-20 دقیقه اخیر دیدار حل و فصل شد. صابر خلماتوف دقیقه 93 بازی. خب البته معلوم میشد که اسقاط الله با حساب 3-0 پیشرفت است و سوال همین است که در بازی امروزه کی بهتر بود در دسته اسقاط. البته شما بهتر فوتبالزنی خوب خیلی زیاد هستند اما بهترین بازیگر کی شده میتونه؟ حاجی عبدالمنان، علیمجان کریمов. ادامه حمله دسته اسقاط. سعودی کووزشو بازیکنان کوکتوش با حمله میروند. اودیلوف ضربه او ولی توپ از پهلوی دروازه بیرون میشه. دوری دویمی رقابت ها بیننده عزیز ما گفتیم در میانه ماه اکتبر برگزار می شود. کوکتوش در سفر با فایسکان بازی میکنه. احتمال است که این بازی در همین ورزشگاه صورت گیرد و استقلال مقابلی روشن در گروه بی باشد. ریگرد از مقابل کیمیا، خوجان مقابل حاصلات و باز در این میان جام تاجیکستان برگزار می شود. نگفته نماند که جام تاجیکستان 27 سپتامبر با اشتراک استقلال ریگرد دست خطلان و روشن صورت خواهد گرفت. خیبابا سعودی کووزشو دقیقه 5 ایلوگی جریان دارد. سلیمان صابیروف، ازبک سلطانов، پاسیوبا خدایداد اوزاقов، امکانیت برای محیدین عادیلوف و دروازه‌بان ولادیسلاو شفچنکو ضربه محیدین عادیلوف را برمیگرداند. بهترین امکانیت بود که فوتبالبازان دسته کوکتوش یک تو به هدف رساند و همینطور بازی به انجام میرسد. بیننده عزیز با حساب 3-0 دسته اسقاط غلبه میکند. در سفر این باری دوم است که امسال دسته اسقاط در این میدان غلبه میکند. سرول با حساب 1-0 اینک با حساب 3-0 با گل‌های زده بختیار ظریفов، سیاوش اسارов و علیمجان کریمов. گزارش مستقیم با انجام میرسد. بیننده عزیز با خالمرزاده بودم با جمع همکارانم که این بازی را برای شما تهیه کردیم. تا گزارش‌های نوبتی صحتمند و پیروز باشید. خیر.